ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо реаксияи ҷангварони UFC-ро дар муҳорибаи Ҷастин Гейҷ ва Дастин Пори омода кардем. ҳамчунин реаксияи Нурулло Алиев ва Мухаммад Наимов ва визови Нурулло Алиев ба ҷангвари вазни сабуки UFC. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, чанд соат пеш турнири UFC 291 ба анҷом расид, ки дар он муҳорибаҳои хеле шавқовар баргузор гардид. касоне ки муҳорибаҳои пурраро тамошо кардагӣ набошанд, метавонед дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий ва дар описания видео. дар карди асосии турнир легендаи UFC Тони Фергюсон баромад кард, ки рақиби ӯ Бобби Грин шуд. муҳорибаи онҳо дар вазни сабук баргузор гардид ва тамоми 3 раунд идома дод ва 6 сония то тамом шудани муҳориба Бобби Грин Тони Фергюсонро ба усул гирифта ӯро беҳуш кард ва ҳамин тариқ Бобби Грин ғалаба бо тариқи сабмишн ба даст овард. ана барои Тони Фергюсон боша ин аллакай шашум мағлубияти пайдарҳам шуд ва акнун Фергюсонро чӣ интизор аст ҳозирашда маълум нест. ин муҳорибаро варзигари ҷавони тоҷик Нурулло Алиев тамошо карда Фергюсонро дастгирӣ кард. ана Бобби Гринро боша ба муҳориба даъват кард. Алиев дар твиттер чунин суханҳо навишт: тони, илтимос ба нафақа баро, бас аз зарар гирифтан. Бобби варианти хуб дар Абудаби аст. шумо чӣ фикр доред, навиштааст Алиев. дӯстон, худи шумо муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Бобби Гринро дар Абудаби дидан мехостед ё не? метавонед фикротонро нависед. ҳамчунин ногуфта намонад ки Нурулло Алиев шаби гузашта ба Амрико рафта расид ва омодагиҳои худро оғоз кард. Салом алейкум. Алейкум салам. Добро пожаловать обратно пахать. ва боз имрӯз менеҷери ӯ хабар дод ки ба наздикии саҳнаи муҳорибаи Нуруллоро эълон мекунанд. Акафири, Салом алейкум. много вопросов насчет моего боя, когда? Иншаллах скоро, очень скоро. Короче, все вопросы насчет боя ему. Мой брат, менеджер Газ. Иншаллах увидимся в Абу-Даби скоро. Иншаллах. чӣ гуна ки барои шумо реаксияи якчанд одамони машҳурро дар ин муҳориба омода кардем. биёед тамошо мекунем. реаксияи варзигари тоҷик ва дӯсти Ҷастин Гейҷ Мухаммад Наимов. Вау, Гейджи. Мега. И пара-тройка лет на пике, конечно же, у них есть. Невероятное попадание, как отработал здесь Хёрбдин. Это просто был чисто футбольный процесс. Причем насколько мощный хайкик. реаксияи чемпиони пешинаи UFC ва ҳамдастаи Ҷастин Гейҷ Камару Усман. реаксияи комментаторҳои UFC Денел Кармиет, Ҷо Роган ва Ҷон Аник. реаксияи Майкл Чендлер. инак акнун Ҷастин Гейҷ камарбанди бемеев дорад ва ӯ бояд ки ин камарбандро зидди рақибони арзанда ҳимоя кунад. реаксияи Конор Макгрегор. ма бемеефи ҳақиқиюм. ӯ метавонад ки барои пули кам ҷанга, агар ки хоҳад, аммо ба ман ҷонҳои онҳо дар кор аст. ма қарор мебарорам ки онҳо чӣ кор бояд кунанд. ма ин ҷо барои шикаст додан омадагиям. Чендлерро кунен. агар ин чиза хоҳӣ талаб кун, навиштааст Макгрегор. ва чӣ гуна ки дӯстон фаҳмиден, Конор ба Гейҷ визов дод ва гуфт ки агар пули калон кор кардан хоҳӣ, пас маро ба ҷанг даъват кун. аз Чендлерро боша фаромӯш кунен. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба поён мерасад. фикр ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.